салом духтарам, акаса хуш омаден ба канали мо. имрӯз ман мехоҳам ба шумо тарзи тайёр намудаи чунин кулчақандҳои зеборо нишон диҳам. кулчақанд аз крем ва мева ё ин ки бута мева иборат мебошад, яъне ягода. шумо метавонед ин кулчақандро барои дастархони идонаи худ омода созен ва дастархони худро оро диҳен. лайк ва комментарий навистана фаромӯш насозен духтаро, мо бошад сар мекунем. ҳамаи маҳсулотое ки мо истифода мебарем духтаро бояд ки комнатнаи температура бошад, ғайр аз шир. шира мо камтар гарм мекунем, яъне ки илиқак. аввал мо ба миска дрожжа меандозем, баъд шира ҳамроҳ мекунем. шири мо илиқакай, на ҷӯш, на хунуки дрожж насӯза. хуб, дрожжа кати шир омехта мекунем. баъд камтар намак ҳамроҳ мекунем. омехта мекунем ҳамаша. шакар ҳамроҳ мекунем. сливочное маслои обкардагӣ ҳамроҳ мекунем. камтар ванилин и як қошуқ сметана. ман сметана надоштум, майонез гирифтум, майонезам мешавад. ҳамаша омехта мекунем духтаро. ҳамаша хушк ки омехта кардем, ба кам кам орд ҳамроҳ мекунем духтаро. ман точно ингредиентоша духтаро да описание менависам, метавонен даромада баъд бинен. орда як бора наандозен духтаро, барое ки мешавад ки орд бисёртар равад. барои ҳамо орда як бора наандохта, кам кам андохта омехта кардан гирем духтаро. баъд дасткати хамира мешӯрем. вақте ки уже венчикати кор карда намешавад, дасткати мо хамира мешӯрем духтаро. хамир қариб ки тайёр шид, баъд равғани растанӣ ҳамроҳ мекунем, як 2-3 қошуқборин. хамира мешӯрем. хамир бояд ки намхали боше, набинед духтаро, дигар даста намечаспад. мулоимакай, лекин даста намечаспад, барое ки охирда равған кардем. хамира мемонем, болоша маҳкам мекунем, ҷои гармда мемонем ки хамирмон раса. 30-40 минут бори вобаста ай ҳамо иқлими хона хамир бояд раса. то тайёр шидани хамира мо духтаро кремша тайёр мекунем ҳозир. духтарони иҷода ман маҳсулотҳои крема гирифтам. ҷадамада якта тухмай, якта сафеди, тухмзардиш барои гирдаш. хоб 2 қошуқ крахмал, 4 қошуқ шакар, камтарак намак и камтарак ванилин. баъд инҷода 300 мл ширай. ҳозир шир камтарша мерезем. ина як омехта мекунем то однородно шиданша. ина омехта кардем, ҳамаш якҷоя шуда. ҳамаи шира мерезем, мондаи шира мемонем болои плитада то ҷӯш биёяд. кофта меистем духтаро. постепенно бояд кофта бестем ки тагиш нагирад, то ҷӯш омадан шад. ранги ҳамун креми заварноӣ тайёр мекунем. ина крем қариб ки тайёр шид. ҳозир ҷӯш ки омад, уже тамом тайёр мешавад. постоянно кофта меистем ки тагиш начаспад. сливочное масло ҳамроҳ мекунем духтаро.
тайёр шид. Ҳозир пишивая пленка мепӯшонем, мемонем шаб то тайёр шидани хамира. духтарона хамири мо расидак, дам кардак. ҳозир мо хамира мегирем. хамир расид хушрак. ҳозир мо хамира мегирем, да доска равған мемолем, баъд хамира мемонем, ба зволачаҳо тақсим мекунем. духтаро 12 звола мегирем. ами хамир 12 зволада тақсим мекунему, бо болоша мепӯшонем. пишивая пленка кати и як сачоқча кати мемонем. 40 минути дигар бо дам гира духтаро. баъд давоми кора бо нишон метем. духтарои найбайн 40 дақиқа гузашт. ҳозир мо изволачаҳомона гирифта листи пергамендорда мемонем. ҳамаша пушти стакан кати хелҷиқида барои крем ҷо тайёр мекунем. ҳамашда ҳамо креме ки тайёр кардагӣ будем. духтаро креми мо или қак шидагӣ, хиники бадам шидагӣ нест. вай фарқ надора. ҳамин кремо кати пур мекунем хамирмона. кремое ки мондем духтаро гирча ба ҳамо зардии тухме ки мондагӣ буд ҳамо кати мешакем. баъд дар дараҷаи 200 градус то пухтанша, то сурх шиданша мепазем духтаро. духтарона булочкаҳоям тайёр шиданд. инҷода боша клубникаози шуштум, тоза кардам. ҳозир иноя да болои кремош мемонам. бо нишон метам духтаро чӣ хел мешава. духтаро ман нехе клубника кати оро додам. метонем ки ҳамин хел монем, ҳамин хел клубника кунем, монем. ҳозир ман бо нишон метам. бо ман мехоҳам инда сахарная пудра пошам. духтарои на итальянские булочки мо тайёр шид с заварным кремом. иншолло ки ин рецепт шумода маъқул мешавад духтаро ва мепазен и отзывотона мемонен. духтаро ман комментариҳои шумоя интизор мешавам. агар ки шумо ин булочкая пухтен ҳатман дар комментария нависен ки ай шумо чӣ хел омад. хуб, ҳаматона бо фарорасии иди рамазон муборакбодӣ мекунам. худованд аз ҳар яки мову шумо розӣ бошад, рӯзаҳои моя қабул гардонад. то видеоҳои оянда, худоҳофиз.